оиди сафар кардан ба Федератсияи Русия. Чунки ҳамарӯза рейсҳое ки анҷом метиҳанд ҳамин саволҳо да агар ки шумо подозрительно ҷавоб ки додем. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, ҳатман дар видео лайк монед. Дар як масъалаи муҳим суҳбат мекунем, бо диққат бошем. Аввалан дар ҳамин ҷо ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки мо ҳамин як дурӯзада рӯзи прямои эфира аниқ мекунем. Нафарҳое ки мехоҳем моро дастгирӣ кунед я ҳаракати дигар кунед, дар ҳамин комментария як номери WhatsApp закрепит кардагӣ. Дар ҳамин WhatsApp бидурен салом бинависонед ва информатсияи пурраш барои шумо меравад. Ман боварӣ дорам ки дастгирии хуб мекунед. Ҳаракат кунем бародари азиз. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди сафар кардан ба Федератсияи Русия, оиди вазъият дар фурудгоҳҳои Федератсияи Русия, тафтиши ҳуҷҷатҳо, запрет мондан, депортатсия кардан, дигар корҳо. Бародари азизу гиромӣ қадр, боз ғайри ман ҳастанд нафарое ки дар ин масъалаҳо видео мекунанд ва дар ҳамун фурудгоҳҳо ҳастанд, вазъиятро нишон метаҳанд ва ахтон шоҳиди ин чизоро ҳам ҳастем. Лекин боз гуфта мешавад ки айни ҳол аз ҳама рейди бисёртар ва мақсад рейди строги бигем дар аэропорти Внуково мебошад, чунки ҳамарӯза рейсҳое ки анҷом метиҳанд тақрибан 20% ё 30% шаҳрвандоро обратно аз рейс мегардонанд, яъне ки ворид шиданашон намемонанд. Албатта ки сабаб дора бисёраш. Сабабаш чие? Мо доимо дар видеоҳомон мегем ҳамин чиза хуб шумо мақсад риоя кунем бародари азиз. Вақте ки ба Федератсияи Русия сафар карданӣ мешавед, то ҳатто ҳозир забони русиро надонед, агар ҳамин чиз сабаб шида метавонад ки шуморо дар ҳамун аэропорт запрет бикунанд ва обратно роҳитон бикунанд. ё сабабҳои дигараш ҳам ие ки агар шумо надонед ки ба пеши кӣ мерен, ба куҷо кор мерен ва мисол ба чӣ мақсад рафтесед. ҳамин саволҳо да агар ки шумо подозрительно ҷавоб ки додем, мақсад бидонед ки аз рейс мегардонанд шуморо. Бисёр ҳолатҳое шидест ки аз рӯи ҳамин нозукиҳо намемонанд вориди Федератсияи Русия шудан. Ҳамаи ҳамин чизоро хуб бидонед, яъне даставер мебошад. Дуруғу рост не ки ман пеши фалон одам мерам ё дар фалон ҷо кор мекунам. Ҳамин чотка ясна шумо дар саволошон ҷавоб дода битонед, ворид мешавед, медонед мерем ба Федератсияи Русия. Ба ҳамин хотир забонам хуб аз худ бикунед, як каму беш бифаҳмед мақсад ки чӣ мегану хуб ҷавоб дода битонед. И ба нафарҳои тааллуқ дорад ки мисол тасаввуротшон камай. Або ҳастанд нафарое ки мисол забона хуб медонанд, дар ҳама чиз қоидавиам чотка ясна ҷавоб метаҳанд ва медонанд мераванд, боз ба дигарорам кӯмак мекунанд. ин чизоро мо дидем, видеоҳошам мақсад шоҳид шудем ки хитон шоҳиди ҳамин чиз ҳастем. Мардум 3-4 рӯза аллакай дар фурудгоҳ мондагиян, банд мондагиян, вориди Федератсияи Русия шидан намондестаншон. Мардуми тоҷик дар ҳар ҷое ки набошанд, худоан нигаҳбоншон бошад. Ба ҳамин навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.